марҳилаи ба қайдгирии довталабон ба маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба итмом расид, аммо масъулини ниҳод тасмим гирифтанд ки онро тамдид намоянд, зеро бештари довталабон ҳанӯз аз қайди ин низоми марказонида шуда нагузаштаанд. аз рӯи маълумотҳои оморӣ то имрӯз беш аз 19 000 нафар ба қайд гирифта шудааст ки ин нишондод дар қиёс кам мебошад. боиси зикр аст ки бо назардошти хоҳишу дархости зиёди довталабон муҳлати ба қайдгирии довталабон ҷиҳати иштирок дар низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ то санаи 30 апрел тамдид карда шуд ва дар баробари ин имрӯз гурӯҳи корӣ бо роҳбарии директори маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати арзёбии марказҳои имтиҳоние ки дар он ҷо довталабон имтиҳонҳоро месупоранд ба вилояти сух ташриф оварданд. Имрӯз аз марказҳои имтиҳоние ки пешбинӣ шудааст дидан намуданд. дар вилояти суғд соли равон беш аз 35 000 нафар хонандагон муассисаҳои таҳсилоти миёнаро хатм мекунанд. аз ин шумора танҳо 19 000 нафар зери қайди марказии миллии тестӣ қарор гирифтанду халос. маҳз аз ин рӯ масъулини маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон марҳилаи ба қайдгирии довталабонро то санаи 30 апрел тамдид кард. дар ин фурсат хонандагон метавонанд ному насаби худро ба рӯйхати маркази миллии тестӣ ворид намоянд. имрӯз 19 000 нафарашон аз қайд гузаштанд ки 52%-ро ташкил медиҳад ва дар муқоиса бо соли гузашта гарчанде камак ҳоло муҳлати ба қайдгирӣ ба анҷом нарасидааст, каме пасттар аст. мо гумон мекунем ки то давраи анҷоми ба қайдгирӣ аз соли қаблӣ аз эҳтимол зиёд нест ки зиёд шавад ва имрӯз мо бо назар дошти оне ки бо назардошти шумораи довталабони аз қайд гузашта дар вилояти суғд 12 маркази имтиҳониро ба нақша гирифтем ва ин ҳам бошад дар шаҳри хуҷанд 5 маркази имтиҳонӣ, дар шаҳри Конибодом 2 маркази имтиҳонӣ, дар шаҳри Сарафшон 2 маркази имтиҳонӣ, дар ноҳияи бобоҷон Ғафуров 2 маркази имтиҳонӣ ва ҳамчунин дар шаҳри Панҷакан 1 маркази имтиҳонӣ дорем ки дар умум 12 маркази имтиҳониро ташкил медиҳад ва довталабон дар ҳангоми аз қайд гузаштан ки макони имтиҳонсупории хешро интихоб намуда буданд метавонанд дар ин марказҳои имтиҳонӣ омодаи имтиҳон супоранд. хусрав накатзода яке аз довталабони маркази миллии тестӣ мебошад ва имсол мактабро хатм мекунад. имрӯз бошад ҳамчун довталаб ба нуқтаи қабули маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон омада аз қайд гузашт. мехоҳад ба донишгоҳи миллии тоҷикистон дохил шуда таҳсилашро идома диҳад. имрӯз ман ҳуҷҷатҳои худро тести миллӣ супоридам ва ба классери 2 ва ихтисоси гумрук мехоҳам дароям. ман мехоҳам ки дар оянда донишгоҳро бо баҳои хуб аъло хатм карда ва ба соҳаи худ дароям ва содиқона ба ватан ва халқи худ хизмат намоям. дар шаҳри хуҷанд гурӯҳи корӣ бо роҳбарии директори маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон Савзали Ҷаъфарзода аз нуқтаҳои ба қайдгирии имтиҳонсупории довталабон дидан карданд. ин гурӯҳи корӣ ҳангоми наворгирии 3 муассисаи таълимиро ки дар он нуқтаҳои қабул ташкил шудааст санҷиданд. ин муассисаҳо гимназияи рақами 24, муассисаи 19 ва 23 шаҳри хуҷанд буд. мутахассисон бо хатмкунандагони мактабҳо суҳбати озод ташкил карданд. огоҳӣ пайдо кунем ки ҳамаи шумо оё аз қайд гузаштед, яъне бидонед ки марҳалаи асосии ба қайдгирӣ аз 1 март то 15 апрел идома ёфт ва алҳол марҳалаи аз нав ба қайдгирӣ ва инчунин мо марҳалаи ба қайдгириро то 30 апрел яъне ки давом додем. баъди боздид ва таҳлилҳо маълум гардид ки бештари нуқтаҳои ба қайдгирии довталабони маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти суғд ки дар муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ ва гимназияҳо амал мекунад баҳои хуб дода шуд. гузориши Мафтуншукурова, Насибҷон Абӯев барои барномаи иттилоотии Хабар.